Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар ноҳияҳои поёндаи ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ дорем, мағозаи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар номеро муроҷиат бикунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои моро бахозед. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки Ваданасоз. Пеши бозорчаи Ваданасоз дӯстон, маршрутои 67. Аз ин бар хонаи фурӯшӣ анҳамин кӯчада пеши анҳамин территория рост 2700 3 километр максимал 3 километр роҳ то Дарвоза дӯстон. Хонаи фурӯшӣ 3 километр қарор дорад. Ваданасоз маҳаллаи Чавалай анҳамин роҳ мешавад дӯстон. Маҳаллаи Чавалай, деҳаи Самадобод, 10 сотик замин, 6 дархона, 200 квадрат. ҳозир рафта аз пеш ба навор мебинем дӯстон. То охири видеоро тамошо кунем, ҳоли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба пеши кӯча омадем. Маҳаллаи Чавалай, деҳаи Самадобод. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аз забораш аз ҳаминҷо сар мешавад дӯстон то пеши дарвоза. хонаи фурӯшӣ ҳамин бино аст. хоб роҳро мебинем дӯстон. гуфтем ки роҳ 2 километр 2700 аст дӯстон. 3 километр ҳисоб мекунем то сари роҳи шоҳроҳи Калон то пеши бузургча. таксиё мебиёнд дӯстон, аз сари роҳ мешинед, таксиё мебиёнд то инҷора, ягон камбудӣ надорад. хоб медароем ба даруни хона, поли маълумоти хонаро гап мезанем, нишон медиҳем дӯстон. чизе нафаҳмидем, номерои соҳибмулка мемонем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб ана ҳамин бино аст дӯстон. аз тарафи пушт мебинем ки ҷо вакруг ҳаст, дистансия ҳаст дӯстон. дар сари роҳ як ҳавзи калон аст дӯстон. 17 тона ҳавз дорад. боз як бочкаи дига, бочкаи отсинкованӣ 2 тона дар боло криш аст дӯстон. хоб мефароем ба поён. забораш аз ҳамонҷо сар мешавад дӯстон. анамин хона. хонара дӯстон ремонтша кардаган. болош аббой дора, баъзе хонаош аббой надора, поёнош пони нишон медиҳем. сари роҳ да дӯстон як меҳмонхона аст. ба навор мегирем. 10 сотик замин, 6 дархона, 200 квадрат обши хонаҳо аст дӯстон. як меҳмонхона кардаган, пони гипсокардонош задагӣ. ин бино дӯстон поли светош монтажош кардаган, сантехникиш ҳама хонао кардаган дӯстон. тирезо часпондагӣ, даро ҳама ҳаст. баъзе дароша часпондагӣ нестанд, баъзе дарош ҳамаш ҳаст лекин омада мечаспонед дӯстон. материалое ки дар инҷа барои ҳамин сохтмони анҳамин хона аст ҳамаш ҳаст. мақсад меоед дашти кортуна дидан мегирем дӯстон. хона поли ба кирпичи сурх бардошта шудааст дӯстон. хоб шпаклёвкаам задагиай, гипсокардоно теорай. ҳозир меравем ба дигар хонаҳо. обши 6 дар хона гуфтем, қатъи меҳмонхона. хоб дар ин ҷо мебинем дӯстон як ҷои водопровод аст, оби соатакӣ ҳам аст. гуфтем ки 17 тона ҳавз дорад. санг панг шебен барои асфалти, мақсад ин тараф ҳамаша мондагианд барои асфалти сари роҳ. ҳозир аз сари роҳ сар мекунем дӯстон, навор мекунем. пеши биноро мебинем. ана ҳамин бино 2 ошона аст гуфтем дӯстон. 3 дархона дар қатъи меҳмонхона, 3 дархона мешавад дар якум ошона, 3 дархона дар дуюм ошона, якто санузел, якто дар боло, якто дар поён ва як кухни дигар дар якум ошона дӯстон. роҳ ба сӯи дуюм ошона аз ин тараф аст. ҳозир якум ошонаро мебинем дӯстон. бисмиллаҳир роҳмонир роҳим.
خب سری رو یک کلیدار میشود دوستان. از طرف دست چپ کухни کافه سکردون زدگی پول шпаклевка кардаги асбоби дигар шпаклевка мезгарем дӯстон. дарои между комнати кухни пухни ҳама дарош мақсад дар дуюм мошина мондаги тайёрам оварда мечаспонем дӯстон. ана паҳми девор. хоб аз тарафи дасти чап кухни буд дӯстон. шпаклевка ҳама чизош ҳаст. роста ки як хона мешавад. хонашам шпаклевка ҳамаш тайёр аст. свет пивет ҳамаш қоидави аст. дуюм хона аст дӯстон. инҷорам тахта ҳама чи профил мондаги аст дӯстон. омада далши мондагӣ кора мекунем. ду хонаши дӯстон меҳмонхона хати сеюм хона. аз тарафи дасти рост як санузел полни тайёр аст. сантехника ҳам чизош кардаги дӯстон. потолокш мондаги полни кафе. хоб мебароем ба дуюм мошина. соимул гап задан хело ҳам мустаҳкам кардагиам баъд байни якум дуюм мошинаро арматураи ғавз мақсад ягон камбудӣ надорад. мустаҳкам аст. дар дуюм мошина мебинем дӯстон дар балкон як балкони калон тризои арка. дуюм мошинаам дӯстон як хол аст. потолок фигура дарош задаги полни шпаклевка кардагиам аст. дар як мошина инҷо санузел буд. дар дуюм мошина якто санузел аст. якум хона. дуюм мошина стяжкаи полшам кардаги ҳамаш тайёр. дуюм хона. сеюмги хона як меҳмонхона аст. зали калони меҳмонхона. се триза дорад. як триза аз тарафи рӯи ҳавлӣ аст дӯстон. ду триза дига аз тарафи бари ҳавлӣ тарафи дарвоза мешавад дӯстон. хонаи дуюм мошина полни тайёр аст. дар омада ламинат мезанем дӯстон. ки нерон мепартем зиндагӣ мекунем. дури комнатаҳо ин калидор аст дӯстон. калидора як шпаклевка мезгарем. потолокша краска тамом. бинед дӯстон чӣ қадр манзараи зебо аст. да сотиқ замин аст дӯстон. метавонем ки дар ин бар як бинои дигар карда метавонем дӯстон. ки отдельно летни кухни дар ин бар кунем дӯстон. ҳар чӣ карданаш мумкин аст. хоб як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки ваданасос маҳаллаи чавалай деҳаи самадобод. 10 сотиқ замин 6 дархона 200 квадрат обши ана ҳамин бино аст дӯстон. ҳар як ошина 100 квадрат аст. ҳавзи 17 тона дорад гуфтем. якто 2 тона дар боло криша дӯстон. хоб мактаби 128 аст дӯстон. дар наздикии ҳамин территория мактаби 128 2700 то роҳ дӯстон 3 километр максималка 3 километр мегирем то шоҳрои калон аст дӯстон.
таксиҳо то пеши дарвозара меён аз сари роҳ таксиҳои ҳамин маҳалла аст дӯстон. нархи ин хона дӯстон 660 000 сомон боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 409 81 81 81. дар ана ҳамин номерҳо ватсап ҳаст. метавонем дӯстон дар ватсап муроҷиат кунем, боз маълумоти бештара соҳиби мулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат намоед. дачаи фурӯшӣ дорем, хонаи фурӯшӣ, квартира, мағоза. ҳатман омада реклама мекунем дӯстон. раҳмати калон барои диққат.